Assalomu alaykum do'ston, bardaron tomoshabinoyi kanali ahli YouTube. Xush omading ba kanali kanali Qodirov Sayburxon. Bardaro Karpat Partoyevning Karpat Partoyina bardaro ба хотир подписчико як саргои гусоладор гои Карпат бардaro гусолакаш г'ноҷин. Наворо то охир тамошо кунед, подписаться, лайк абҷақин дастгири шумо пешраимост. Бениёат гои хубай дастгири фаромӯш намекунем, лайк, коммент ёдмона мебурем. Бардаро гусола як ҳафтина шидеса, як ҳафтина пара нашида, нав як ҳафтина дарафтеса бардаро. Гусолакшам парода хидиш Карпат. Ҳам ба қои Карпат монае калашаби чанд қадра бардаро. Почошам ғавси дрозе бардаро. Ояндаш бениёат хубай бардаро. Говам Карпати тоза, бениёат гои бузбаланд, қад баланд. Қад баланди бузбалаи дроз. Ина бардаро дидасем пишти куншам бениёат бузбалай. Саҳар бега чанд литр шир мета? 10 та гарантӣ мета меган, ҷавоб меган бардаро 10 литр шир саҳар бега мета меган. Бардаро ис ҷӯшидагиаша саҳар бега мега гарантия мега. Ира ҷӯшидагиан гусолакшам макидагиай мега 10 литр шир ҷавоб мега ҷӯшиданаш ҳичи намега вообще шатр. Набур буҷӯшиш. Буҷӯшина бардаро. Ина бардаро дидасе? Вообще та ина ягон кас қабидаги нест, навори тоза. Ина бардаро. Ина бардаро тамошо кунед. Ҳозир бо хай ҷӯшиданша 21 бардар хоҳиш кард ки дастсатил буҷӯш. Илтимос гуфт ина бардаро дастсатил меҷӯшем. Шумо бубинед дастсатил меҷӯшем, нишон медиҳем шумо. Бардаро ина ҳозира меҷӯшанд. Улумушку сартепа мака меҷӯшанд, шумо бубинед бардаро. Ҷӯшиданша. Ҳар чоч гарантия кати кор мена вообще татат шата зан надора. Бардаро ина ҷӯшидеса нигоҳ осон ҷӯша кай мега. Ина бардаро дидаси ягон инсон қабидаги нест, ина ҷӯшида набинем бардаро. Бисёр бардаро хоҳиш кард ки пешина шогирди ҷӯшидаги гумон буҷӯша, ина бардаро ҳамуро овардем. Шахсан ҳама одам овардем ҷӯшидана тамошо кунед. Иди чочи пеша буҷӯш. Тамошо кунед. Ина бардаро шираби. Шириш гарантия бардаро саҳар бега 10 литр шир. Ина шира меёмад, тоза ширагай. Ина бардаро дидасен аи пара, ина гов ягон мисон қабидаги нест, ина ҷӯшидеса. Ина бардаро басай биёр ширате. 3 минут шир. Шир ғавс шаби. Шир ғавс шаби бардаро. Маълум айда шир ғавс хизиш маълум ай бардаро. Бардаро диден ҷӯшидан шад, ҷӯшидак барои шумо шир шад диден ғавсай саҳар бега 10 литр шир. Бисёриҳо адрес меган, адрес Хуросон бардаро. Дастсафка дора вилояти Суғд. Ки ҷой боша бардаро дастсафка дора. Беги гусолша бар. Ина бардаро шумо тамошо кунед. Бардаро нархира мо мондем 17,500 сомон бо арзон мешад. Номерои телефон 1850443 як дона 1850443 зарг бизанед 17,500 сомон дастсафка дора. Ягон чи муомила мекунам. Муомила ҳаста мега бардаро. Худо нигаҳбонатон, касб кориаматон да барор мехоҳам. Говам бениёат гои хубай, масъалаи шаттау шириш гарантия бардаро. Бе парвоз савдо кардан бигирен, айнои мо гап занен, иншоалло ягон чи арзон мекунатон. Худо нигаҳбонатон. Бардаро як чи дига мегӯм, ҳамин гов бениёат гои осонҷӯш буда, кадоме бигира ҳамин гов барака меёр, роҳат мекунад масъалаи ҳамин ҷӯшиданашда, шир осонҷӯшишда. Худо нигаҳбонатон.